Кавги масти мара биахе, чуҷаи мара биахе. Хеле одамо хеле занака арзу мекунанд, ахи, кам хел занак биёвем гуфта. Ина падараш дар ҳама фарзандои мара, ахи, бачаҳои ма, баъде ки ҳам навасаома мегум да, ина баъде ки кампири момашам ки мурд, ина сразу ақаллан айбайн 5 моҳ, 6 моҳ гузашт, уже мада як занаки ёш гирифта додан, ахи. Як падаршон дар раҳмат, ин навасаҳои мара як қаншона бизана. Кавги маста, нигоҳ, кавги маста, кавги маста, я қорғон ки агар қаншона бизана навасакай мая, қаншона бизана навасакай ма, ахи. Ина бобишона ҳурмату эҳтироф кардан, ахи, ина як тазани пари ёш чуҷара мара додан, ахи. Дига аз зиндаги ма давол ненашам, ки давол намешава. Дар занаку мембурам, ахи. Ина нига, як пари чуҷара дадиян, ахи. Дига ма, ахи, аз зиндагӣ давол нешидагим, ду дастам осмон дай, ахи. Дига ай навасҳо ҳам қаразӣ ҳастам. Я ке асали ма барои ту ман мембурам, мегаия. Хеле нав ки нависта боша ира? Асали ма барои ту мембурам гуфтиста. Ай, сарме, ай, сарам дард кеста. Чо кадай, занак? Ягон парастамол, ягон биё, сарам мекафа, охи. Сару дард кардиста? Ай, хо, сармам хел дарди дора ки. Э, бисоли ма дару меёрам, занак ҷон, ҳози ма тақат ку, тақат ку, ҳози ма дару меёрам, ҳози ма дару меёрам. Ай, ира би, ма тез удалить кун, набина бо. Ҳози, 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 тақат ку, занак, ҳози. Удалить кард. Эй, қапидум тако, ту кира удалить кардӣ, ҳа? Эй, ана қапидум тако, ту чира удалить кардӣ? Ай, мардарҷон, бепарво бош, ма то ахира қатӣ кун, ма шуи аввалан удалить кам. Ана падар тараҳмат.